HM Records. Замок бза вақте айрости ёд кардӣ ё ки бутуни агар айрости бифаҳмон ки ту ягон дили нияти бад надошти нисбаташ чӣ хеле хато кардӣ ман рӯи об меброрум ҳамаи хатогима окей мадам майли ғамат наметум ина ман медонам ахмақам не ки ин рӯзо қина плюс чанд сатро барномат бахшида ёд кардӣ вақте айрости ёд кардӣ айрости аку буги бо бифаҳмон и дардони реал нақина бугу ғам да дил як лабо нагала армон ман тира дӯст медорум надорим бовар бисо насӯзон мара ман надорум қувва хатият да ман не да ишқ мо бовар мекардӣ ман мегуфтум мо майли хай бовар чӣ дар кор ам хали барқасгорӣ ман тира амиқа ғам додам мардакборӣ аму шав чӣ хеле да кучамо борон борӣ омад овоза ки ту тоза хиёнаткорӣ ту шамоли шағоли ту да шави ховӣ ту барои шоира як қиссаи нои ман иб кардим оне ки намекунӣ ман ноит ман ҳамчу пушкин да ишқи ту воин мара кишти ту бо ман ай пушти ту фикро парешоне ки ман ишқ дидам да чашмои ти калазарди беақл ҳамчунин баробар бо ай пушти дуд ҷавоб мегум даборат мехонум то вақте дорум вуҷуд мекунам ҳуҷум атрофу тарафи ту мада мефори ҳам мефориди май аввал но если б я б знал я бы уқа не запал ман тоҷик урус ман барот деҳқон леки наметонам бихонам барот вакал беби ман гандаи бад кардам ёд тира намедонам леки ман гандаи бад кардам ёд медонӣ и ҳаёт нора кардам хали ки дар бораш баён ҷони ман баром амонат ғами ман мегум дега қати